солҳои охир наврасон ва ҷавонони кишвар дар бонуфузтарин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда ба гирифтани ҷоизаҳои назаррас ноил мегарданд. салом тамошобинони гиромӣ, нашри аввали барномаи навбатии соҳибистеъдодро аз телевизиони илм ва табиат пешниҳоди шумо мегардонем. имрӯз ҷавонони мо бо кору фаъолияти созандаи худ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвари соҳибистиқлоламон саҳми бузург доранд. ҳоло дар кишварамон соҳае нест ки ҷавонон дар он нақши фаъол надошта бошанд. бовар дорам ки ҷавонони бо нангу номуси даврони истиқлол дар пешрафти иқтисоди миллӣ, тараққиёти давлат ва ободии ватани худ минбаъд низ саҳми арзишманд мегузоранд. бинандагони гиромӣ, мо таҳиягарон дар ҳар як нашри ин барнома кӯшиш мекунем ки беҳтарин чеҳраҳои нави соҳибистеъдод, навбарону эҷодкорону даъват намуда то ҳунар, маҳорат ва малакаи нотакрори онҳоро барои шумо муаррифӣ намоем. маҳз ба ин хотир имрӯз суҳбате дорем бо як гурӯҳ омӯзгорон ва хонандагони литсеи инноватсионии душанбеи назди донишгоҳи технологии тоҷикистон. суҳбатро муаллима мехостем аз шумо оғоз карда бошем. дар оғози барнома аввалин суоли ман барои шумо ин аст ки то кадом андоза хонандагон, шогирдони шумо натиҷаҳои беҳтаринро сазовор гаштанд? марҳамат. дар ҳақиқат дар ин озмунҳо шогирдони литсеи инноватсионии душанбе хеле фаъолона ширкат меварзанд. ҳамасола миқдори зиёди хонандагон сазовори ҷойҳои намоён мегарданд ва аз ҷумла шогирдони зиёди ман ҳам дар олимпиадаҳои фаннӣ, ҳам дар илм-фуруғи маърифат ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. имсол дар озмуни илм-фуруғи маърифат ширкат варзида сазовори ҷойи якум гардид. имрӯз дар назди литсеи инноватсионии шаҳри душанбе то куҷо масалан озмунҳои маҳфилҳои зеҳнӣ ташкил шудааст? ташаккури зиёд. пеш аз ҳама ман ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки ман омӯзгори фанни химия ва биология литсеи инноватсионии душанбе назди донишгоҳи технологии тоҷикистон ба ҳайси ҳамчун омӯзгор ва ҳамчун гурӯҳи маҳфили химикони ҷавон, яъне пайравони Менделеевро ба оҳда дорам. хурсандиовар аст ки дар литсей корҳо хуб ба роҳ монда шудагӣ ҳастанд ва дар як ҳафта 2 маротиба дарс гузаронида мешавад ва дар маҳфил 12 нафар хонанда дар он иштирок менамояд. беҳбудӣ ва дастовардҳои хонандагони мо ниҳоят калон аст, чунки маҳфил кор ва фаъолият мекунад ва баробар ин ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки ҳамин маҳфилҳо буданд ҷоно карда шудагӣ ҳастанд, аз тарафи маъмурият дастгирӣ карда шудагӣ ҳаст ва инчунин мо махсусан лабораторияи химиявӣ махсус дорем ки дар он ҷо хонандагон ҳам корҳои назариявӣ ва ҳам корҳои амалӣ дар он ҷо гузаронида мешаванд ва пеш аз ҳама гурӯҳи маҳфили мо ниҳоят фаъол аст ва пеш аз ҳамин фаъолӣ буд ки хонандагони мо хеле ки маълима қайд карданд, чӣ дар олимпиадаҳои фаннӣ, чӣ дар озмунҳои илм-фуруғи маърифат ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. ва албатта ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки соли гузашта хонандаи мо ёрова паймона дар озмуни илм-фуруғи маърифат сазовори ҷойи сеюм гардидааст фанни химия. ин албатта пеш аз ҳама ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки ин меҳнати омӯзгорон аст ки бо хонандагон ва пеш аз ҳама хонандагон низ кӯшиш ба харҷ доданд ки гуфтаҳои омӯзгоронро хуб аз бар намоянд. мехостем назари шуморо вобаста ба узмунҳои лоиҳавӣ бифаҳмем ки имрӯз хонандагон чӣ гуна тавонистанд ки дар узмунҳои лоиҳавӣ натиҷаҳои хубро ба даст оварданд? марҳамат. пеш аз ҳама аз фурсати муносиб истифода бурда мехоҳам миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам ки дар баланд бардоштани сатҳу хоҳиши хонандагон барои иштирок дар озмунҳо, дар корҳои илмӣ бо ташкил намудану ҳавасманд гардондани хонандагон саҳми худро гузоштанд. аз он ҷумла дар литсеи мо ҳам корҳои илмӣ хеле
нағз ба роҳ монда шуданд. аз он ҷумла хонандагони ман таи 2 сол мешавад ки дар озмуни илм фурӯғи маърифат сазовори ҷойҳои намоён мешаванд. соли гузашта шогирди ман хайриддинзода бахтиёр аз фанни биология ва имсол бошад орипов аъзам дар номинатсияи ихтирокорӣ ва навоварӣ сазовори ҷойҳои намоён шуданд. ба ғайр аз ин дар раванди дарс шахсан ман аз лоиҳаҳои хурди илмии хонандагон бениҳоят васеъ истифода мебарам. ҳамасола хонандагони мо дар сессияҳои баҳории академияи хурди илмҳо фаъолона иштирок мекунанд. шогирдони ман дар он ҷо ҳамчун узви ҳақиқӣ, узви вобаста гардиданд, сазовори дипломҳои дараҷаи 2, 3 ва 1 гардиданд ва аз он ҷумла дар раванди дарсам лоиҳаҳои хурде ки ман дар раванди дарс истифода мебарам барои хонандагон беҳад муҳлати кам дода мешавад, лекин онҳо бениҳоят бо тайёрии хуб меоянд. аз он ҷумла хонандагон барои дар тайёр кардани маҳлули антисептикӣ аз маводҳои дар хона буда барои безарар гардондани вирусҳо, дигараш дар тайёр намудани хокаи дандоншӯӣ аз маводҳое ки дар хона аст тайёр намуда дар раванди дарс лоиҳаҳои худро ҳимоя намуданд ва ин таҷрибаро мо бениҳоят васеъ истифода мебарем. акнун мехостем аз худи ғолибони озмун пурсон шавем ки дар кадом озмунҳо шумо иштирок намудед ва кадом озмунҳои сатҳи баланд бараман? ман дар олимпиадаи гуногун иштирок мекунам ва дар олимпиадаи ҷумҳурии илм фурӯғи маърифат хушбахтона лоиҳаи ман сазовори ҷои намоён гирифтааст ва лоиҳаи ман ба сатҳи тиб дохил дорад. мақсади он аст ки баланд бардоштани тиби тоҷикистон аст. хуб, шумо дар кадом озмун иштирок намудед ва мехостем андешаи худро гуфта бошед ки масалан дар озмун иштирок намудан барои шумо кӣ кӯмак кард? кадом устодон шуморо масалан ба озмунҳо омода мекунанд? пеш аз ҳама миннатдори худо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки мо барои пешав шуданамон чунин озмунҳоро ташкил намуданд ва ҳамчунин ман шавқу рағбатам дар фанни химия аз хурдӣ буд ва вақте ки ман дар синфи 8 таҳсил менамудам дар назди маълима раҳим ва мағфират таҳсилро оғоз намудам ва дар ҳамин вақт ман дар олимпиадаҳои фаннӣ яъне дар даври дохили литсеи ноҳияви шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштам. 2 сол мешавад ки ман дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фурӯғи маърифат иштирок намуда соли аввал ман дар он мағлуб шудам дар даври ҷумҳуриявӣ ва соли дуюм бошад ман кӯшиши худро зиёд кардам ва дар даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ озмун сазовори ҷои аввал гаштам ва миннатдори худо ба омӯзгоронам мерасонам. кадоме аз шумо бахусус аз фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ чӣ натиҷаҳо ба даст овардед? Мараман من در این فن بیولوژی خیلی خوب سرفهم میروم. من از صنف نهی رفتن به ایلوگی و علم فروغ معرفت را سر کردم. من به خود از فن بیولوژی معین کردم که فن بیولوژی برای انسان خیلی مهمه باشد. بیولوژی به ما نشان میدهد که چقدر ارگانیسم نازکی خود را دارد و من میخواهم تشکر خود را به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رسانم که چنین آزمونها را برآورده است که شوق و هوس در دل خوانندگان زیاد کند. من در آزمون‌های علم فروغ معرفت اشتراک کرده باز میخواهم که امسال در سطح جمهوریوی و شهری جای اول سزاواری جای اول گردم. باز من در لایحه‌های علمی تحقیقاتی اشتراک میکنم و در همین وقت کم مدت در سسیه زمستانه اشتراک نمودم در اکادمی خردی علم ها و لایحه من در باره بیماری جگر بود در نامیناسیون تیپ. در همین لایحه خود 2 داروواری تیار کردم. باز بغیر از این من در المپیادهای فنی اشتراک میکنم. دوری ناحیوی و شهری سزاواری جایها نمایان گشتم.
باز کوشش خود را زیادتر میکنم با المپیادهای دیگر نیز با المپیادهای بین المللی اشتراک کرده جایهای سزاوار گردم. از سن خردسالی با فنهای دقیق ریاضی و بیولوژی خیلی شوق و رغبتی زیاد داشتم و در سن پنجم آغاز کردم با فن بیولوژی، از آن به المپیاد رفتن و در سن پنجم کوشش زیاد کردم، کتاب‌های زیاد خواندم و توانستم که در دور جمهوری وی سزاوار جای سوم گردم. در دور صنف ششم در دور جمهوری کوشش کردم که کتاب‌هایم را مقدار کتاب‌های را زیاد کردم، کتاب‌های زیاد را خوانم و همین خیلی گشت که من در دور جمهوری صنف ششم سزاوار جای یکم گردم و می‌خواهم که امسال باز در آزمون جمهوری این فروغ معرفت اشتراک کنم. тавре ба ҳамагон маълум аст озмунҳои гуногун ташкил ва бароҳ монда мешавад. Чӣ бояд кард ки сафи иштирокчиён, яъне ки шумораи иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуравӣ бахусус фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, яъне ки зиёд шавад. Марамад. барои ин озмунҳоро яъне ки пеш бурдан ва хонандагонро тайёр кардан, пеш аз ҳама мо бояд ки пеш аз ҳама шароити пурра дошта бошем, шароит муҳайё дошта бошем ва ин шароит барои мо ҳаст дар лицеи инноватсионии душанбеи мо ва мо хонандагонро пеш аз ҳама бояд ки ҳар як омӯзгор, новобаста аз он ки омӯзгори ҷавон аст ё омӯзгори таҷрибадор, албатта бояд ки дарсҳояшро бо роҳҳои гуногун гузаронад, бо метод ва усулҳои фаъоли таълим гузаронад. Чунки дар вақти гузарондани усулҳо, методу усули фаъоли таълим, хонандагон вақте дастро мегузаронӣ, вай ҳавасманд мешавад, шавқ ҳавас нисбати ҳамин фанҳо ба хонанда пайдо мегардад. Бинобар ҳамин ман кӯшиш мекунем ҳар як омӯзгори лицеи инноватсионии душанбеи мо ки ҳамаи дарсҳои мо бо усулҳои фаъоли таълим, бо дастгоҳҳои электронӣ, дар албатта ки мо омӯзгори фанни химия ҳастем, назарияро бо амалия, яъне ки алоқаманд кардан дар лабораторияҳо баъд аз назария гузарондан, дар амалия ин корҳоро дар таҷрибаҳои химияи мо мегузаронем, хонандагон мебинанд ва ин боиси шавқ ҳаваси онҳо зиёд гаштан аст. муассиса масалан ба пуррагӣ бо технологияи муосир бахусус кабинетҳои фаннӣ, химия, биология таъмин ҳаст? Дар лицеи инноватсионӣ мо кабинетҳо мавҷуд ҳастанд, лабораторияҳо мавҷуд аст, синфхонаҳо ҳастанд ва ҳамаи аёниятҳо барои мо басанда ҳаст. Бо қадри ҳол мо кӯшиш мекунем ки он чизе ки ҳар як устод кӯшиш мекунад ки дастовар дошта бошад. Устоде ки вай дастовар надорад, ман фикр мекунам вай устод нест. Чунки албатта ҳар як устод бояд шогирди худша дошта бошад, равияи худша дошта бошад, метод ва усулҳои худша дошта бошад. Бинобар ин дар лицеи мо, лицеи инноватсионии душанбеи мо албатта басанда ҳастанд ва кӯшиш мекунад ҳар як омӯзгор ки ами худи шароитҳо муҳайё аст, фақат кӯшиш, ғайрат ва кор кардани ҳар як омӯзгор аст. Хуб, ташаккур. Ман мехостам боз ба як суоли дигар ҷавоб гуфта бошед. имрӯз ки хонандагони шумо, шогирдони шумо дар озмунҳои сатҳи баланд, яъне бахусус озмунҳои даври шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ, яъне ки ширкат намудан, натиҷаҳо ба даст овардан, барои ғолибони озмунҳо аз тарафи лицеи инноватсионии шаҳри Душанбе чӣ имтиёз дар рафти таҳсили ин ғолибони озмунҳо муайян шудааст? аз тарафи маъмурияти мактаб пеш аз ҳама ба ҳар як хонандае ки дар озмунҳо, олимпиадаҳои фаннӣ иштирок мекунанд, аз тарафи лицеи инноватсионии Душанбе яъне ки тӯҳфаҳои хотиравӣ спорида мешавад, онҳо ҳаматарафа дастгирӣ карда мешаванд, онҳо яъне ки тӯҳфаҳои хотиравӣ дода мешавад, онҳоро яъне ки аз тарафи лицей ҳавасманд мекунанд. имсол низ озмуни шоҳномахонӣ аст, бахусус озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат низ бо маблағи хеле калон бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ гардидааст. дар ҳамин гуна озмунҳо иштироки хонандагон то куҷо аз тарафи муассисаи таълимӣ таъмин мешавад? ростӣ ки ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки дар лицеи мо хонандагони мо қариб дар ҳамаи озмунҳои илм фуруғи маърифат, чӣ озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст,
ҳама тарафа иштирок мекунанд, сазовори ҳатто ҷойҳои намоён мегарданд ва ҳатто аз фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 3 нафар сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. Албатта аз тарафи маъмурияти мактаб ба онҳо, яъне ки аз тарафи ректори донишгоҳи технологӣ инчунин бо тӯҳфаҳо, бо яъне ки маблағ онҳоро сарфароз карданд. Дар баробари хонандагон низ маъмурияти мо лицеи инноватсионии Душанбе ҳам аз тарафи ректори донишгоҳи технологии Тоҷикистон ҳам ба хонандагон ва ҳам ба омӯзгорон маблағи пулӣ сарфароз карда шуд. Онҳоро табрик намуданд албатта, ва ин боиси он мегардад ки хонандагони мо даҳчанд боз дониши худро саҳеҳ кунанд ва кӯшиш намоянд ба озмунҳои дигар. дастгирии пешвои миллат барои инкишоф додани зеҳни сунъӣ дар байни хонандагон, инчунин дар байни омӯзгорон мехостам ҳаминро пешниҳод кунам ки бештар аз ҳамин истифода баранд, чунки ман шахсан худам ҳам барои хонандагон, ҳам барои омӯзгорон барои истифода бурдан аз барномаҳо, хусусан дар тамоми давлатҳои мутараққии ҷаҳон аз модели нави таълим ки бо номи STEM ном мебаранд, васеъ истифода мебарам ва худи ман ҳам кӯшиш мекунам. STEM ин фарогир намудани хонандагон бо алоқамандии ҳама фанҳои табиӣ фарогир. мисол мо аз фани химия дарс медиҳем, бояд ки ҳар як мавзӯе ки таълим метиҳем вай бояд алоқаманд бо биология, алоқаманд бо физика ва хусусан бо ҳаёт таълим дода шавад. ба тавре ба ҳамагон маълум аст, санаи 16 декабри соли 2025 паёми навбати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии қонунбарори мамлакат ироа гардид. вобаста ба самти соҳаи маориф низ сарвари давлат як қатор дастурҳои муҳим ба соҳаи маориф доданд ва таъкид намуданд ки бояд ки хонандагон бахусус технологҳо, инженерҳо дар оянда омода тарбия карда шавад. имрӯз бо истифода аз шароити имкониятҳое ки муассисаи таълимӣ барои ҳам омӯзгорон, ҳам хонандагон фароҳам оварда шудааст, дар оянда чӣ гуна умед аст ки хонандагони воқеан ихтирокор, навовар тарбия карда мешавад, то ин ки дар пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузоранд. ман фикр мекунам ки агар омӯзгор худ аз тамоми навовариҳои илму техника бохабар бошад, аз ӯҳдаи ҳавасманд гардондани хонандагонаш барои иштирок намудан дар ин соҳа саҳми арзанда гузошта метавонад. ин ба ҳар як омӯзгор вобаста аст. ман мисол шахсан хонандагонро фақат ташвиқ намекунам ки дар соҳаи химия, ман ташвиқ мекунам ки дар ҳамаи соҳаҳо фаъол бошанд, аз зеҳни сунъӣ истифода баранд, аз барномаҳое ки дар тамоми соҳаҳо ҳаст истифода бурда онҳоро дар алоқамандӣ омӯзанд ва боварии комил дорам ки хонандагони мо дар ин соҳа беш аз беш ҳавасманд мешаванду омӯзиши ин фанҳоро бештару беҳтар мегардонанд. пеш аз ҳама ман каме илова карданӣ ҳастам ба суханҳои ҳамкасбони худ. ҳар як омӯзгор мехоҳад ки шогирдони ӯ муваффақ бошанд дар ҳамаи соҳаҳо, ҳангоми иштирок кардан дар озмунҳо, дар олимпиадаҳои фанӣ ва ғайра. ва ҳаминро бояд қайд кард ки чӣ хеле ки дар масъалаҳои халқӣ мегӯянд, аз як даст садо намебарояд. ҳар як омӯзгор кӯшиш мекунад шогирдонашро муваффақ гардонад, лекин дар айни замон ман мехоҳам инро қайд кунам ки дастгирии падару модарон низ ҳатмӣ аст. ҳамкорӣ кардани омӯзгорон бо волидайн ин ба пешравии кор хеле кӯмак мерасонад. яъне робитаи волидайн бо омӯзгор, муассисаи таълимӣ, ҷомеа бояд бошад. вақте ки мо агар рӯзномаи хонандагони моро агар назар гузаронед, агар дар унҷо секунҷае кашида шудааст. дар мобайн хонанда аст, дар атрофи вай мактаб, хона, ҷомеа.
البته این حتمی است. وقتی که اگر از طرف والده دستگیری نشود، اگر آموزگار هر چند کوشش کند هم به اون مقصدی که او در پیش خود گذاشته است رسیده نمیتواند. برای همین هم این علاقه حتمی است. و چخیلی که به همگان معلوم است، علاقه شاگردان من چخیلی که در بالا قید کردم، اشغال نمودن جایهای نمایان، شاگردان ما علاقه به سپردن اتستاسیه هایی که بعد از ختم و امتحان هایی که برای داخل به دانشگاه ها حتمی است، آنها آزاد هستند. علاقه شاگردان ما وقتی که در المپیادهای فنی جمهوریوی، در علم فروغ معرفت سزاوار جایهای نمایان میگن، علاقه آنها دانشجویان دانشگاه های عالی هستند. و طوری که شاعر گفته است، استاد اگر نباشد عقل بصر نباشد، در باغ زندگانی گرد ثمر نباشد. واقعا هم آموزگاران استادان هستند که امروز نسل نوراست، بخصوص جوانان رو در راهی تربیه درست، بخصوص خوانندگان رو، شاگردان رو با آزمون ها آماده میکنند تا اینکه اونها توانند موفق شوند. برنامه نوبتی صاحب استعداد بود که این لحظه از تلویزیون علم و طبیعت پیشنهاد شما گردانیده شد. تا نشرهای بعدی سلامت و کامیاب باشید.